Арз мекунам ба бинандагони бениҳоят гиромии Радиои Озодӣ, ҳамаи онҳое, ки ин лаҳзаҳо дар пахши мустақим моро тамошо доранд. Ва ҳоло мо сари як мавзӯи муҳим мехоҳем бо шумо суҳбат кунем, мавзӯе, ки тақрибан ҳар рӯз дар ҳар пахши мустақим шумораи зиёди шумо, бинандагони азиз, аз мо мепурсед, ва инам кай боз шудани марзи Тоҷикистон бо Русия аст ва кай шумо имкон пайдо мекунед, яъне шумо, муҳоҷирони азиз, ки аз кишвари ғурбат, яъне аз Русия, ба ватан барбигардед. Ва бояд бигӯям, ки имрӯз дар барномаи хабарии мо як мавзӯъ дорем дар робита ба он, ки эҳтимол аст, имрӯз як парвози вижа сурат бигирад барои овардани ҷасадҳои муҳоҷирони тоҷик аз Русия, ва боз баъзе аз тафсилоти дигар ҳам дорад, ки дар барномаи хабарӣ барои шумо хоҳем гуфт. Вале тавре аз навиштаҳои шумо бармеояд, бинандагони азиз, аксарияти шумо аз он норозигӣ мекунед, ки чаро кишварҳои дигари Осиёи Марказӣ ба мисли Ӯзбекистону Қирғизистону Қазоқистон метавонанд шаҳрвандони худашонро аз Русия ба кишварҳояшон баргардонанд, вале мақомоти тоҷик дар ин замина ҳеҷ иқдоме рӯи даст намегирад ва шуморо ба ҳоли худ гузоштааст. Ва мо тасмим гирифтем, ки Мирзонабои Холиқзод, ҳамкори азизи мо, ин мавзӯъро таҳлил кунад, бо мақомот дар миён бигзорад. Ва бигӯед, ки чӣ чизи тоза дар ин робита ба даст омад то ҳамин соат? Бале, воқеан, он талошҳое, ки ман ба харҷ додам, на танҳо дар Русия ё Қазоқистон, Қирғизистон, дар Дубай, дар Ҳиндустон, дар Туркия, ки як теъдоди зиёде аз шаҳрвандони мо дармонданд ва рӯз мешуморанд, ки кай бо кӯмаки кишвари худашон як ҳавопаймое меояду инҳоро мебиёрад. Аммо Вазорати хориҷаи Тоҷикистон ба мо дирӯз, ки ман суҳбат мекардам, гуфтанд, ки Ситоди ҷумҳуриявии мубориза зидди ковид-19 як ҷадвалеро тартиб дода истодааст, ки бар асоси он ҷадвал он шаҳрвандоне, ки муроҷиат карданд барои бозгардониданашон ба Тоҷикистон, ба ҳамон кишварҳо самолётҳои чартерӣ мефиристанд. Вале кай, кадом рӯз, ҳанӯз рӯшан нест. Ва ҳамон тавре, ки ҳоло ишора кардед, дар ҳоле ки Тоҷикистон маълум нест, ки мақомоти Тоҷикистон кай ҳавопаймоҳои ақаллан чартериашро ба суроғи шаҳрвандони Тоҷикистон мефиристад. Вале бибинед, рӯзи 7 май аз Қирғизистон як ҳавопаймои чартерӣ ҳудуди 300 нафар, аз солхӯрдагон то кӯдакону навзодону модаронро, ба Қирғизистон овард. Кишвари дигари ҳамсояи мо, Ӯзбекистон, ҳам айнан ҳамин иқдомро кард ва дар ҳоли овардани шаҳрвандони худаш аст. Хуб, вале ин бепосухии мақомоти Тоҷикистон ҳоло рӯшан нест. Вале шаҳрвандони Тоҷикистон, аз ҷумла як гурӯҳе аз соҳибкорони тоҷик, дар меҳмонхонаи Буюк Париси Истанбул ба сар мебаранд ва мегӯянд, ки вақте ки аз Ӯзбекистон як ҳавопаймо омад ва мо хоҳиш кардем, ки ақаллан ду шаҳрванди бемори моро ба Тошканд баранд ва мо аз он ҷо ба Душанбе интиқол медиҳем, вале онҳо гуфтанд, ки ин ҳавопаймо маҳз ба хотири шаҳрвандони Ӯзбекистон аст ва онҳо ҳақро ҳам доранд, ки ҳамтур бигӯянд. Ё як масъалаи дигар, ки бо се зани тоҷик ман суҳбат кардам, дар Санкт Петербург дар боздоштгоҳи Красное Село нигаҳдорӣ мешаванд, худашон дар боздоштгоҳ, кӯдакҳои навзодашон дар ятимхона. Бибинед, кор ба куҷо кашида шуда. Боиси таассуф аст воқеан. Ва бинандагони азиз, агар шумо дар хотир дошта бошед, агар хато накунам, тақрибан 1,5 моҳи пеш, вақте ки тоза реҷаи карантин дар Русия эълон шуда буд ва бештари муҳоҷирони тоҷик билет доштанд ва мехостанд ба ватан баргарданд, он замон мо як суҳбате доштем бо сафири Тоҷикистон дар Русия, ки даъват мекард аз муҳоҷирон, ки саросима нашаванд, ба таҳлука дода нашаванд ва беҳтар аст, ки ин давраи карантинро дар Русия сипарӣ кунанд. Ва чун мегӯяд, ки дур нест он рӯзе, ки аллакай кор дар Русия шурӯъ мешавад ва муҳоҷирон имкон пайдо хоҳанд кард, ки дубора ба кор баргарданд ва он мушкиливу хароҷоте, ки то ин рӯзҳо доштанд, дубора ҷуброн кунанд ва битавонанд ба пайвандонашон дар Тоҷикистон ҳам кӯмак бирасонанд. Ва масъалаи дигар низ ҳаст, ки бинандагони азиз ва ба вижа муҳоҷирони азиз, ки дар хориҷи кишвар қарор доред, агар шумо ба Тоҷикистон дар ин шабу рӯз бармегардед, ҳатман дар шароити карантин бояд як муддат нигоҳ дошта шавед. Дуруст аст? Бале, воқеан дуруст аст. Ва ҳамон муҳлати карантин ҳам, инам ки рӯшан аст, Вазорати тандурустии Тоҷикистон гуфт, ки ҳудуди 14 рӯзро дар бар мегирад ва дар ин муддат онҳо бистарӣ мешаванд ва дар ин мавриди омӯзиш қарор дода мешаванд ва пас аз 14 рӯз боз ба хонаҳояшон бармегарданд. Хуб, тавре мебинем, бинандагони азиз, агар шумо низ ба Тоҷикистон баргардед, маълум нест, ки дар чӣ шароите дар карантин нигоҳ дошта мешавед ва маълум нест, ки баъд аз карантин баромаданатон вазъи зиндагиятон беҳтар мешавад ё не ва ҷои кори хубе хоҳед дошт ё не. Зеро тавре ҳамон вақт сафири Тоҷикистон гуфта буд, онҳое ки ба Тоҷикистон бармегарданд, то як муддат бозам имкон нахоҳанд дошт, ки ба Русия боз пас бигарданд. Ва як чиз дигарро хотиррасон мекунам, ки онҳое ки шумо барои ман менависед, ки чанд ширкате пайдо шудааст, ки аллакай аз 1 июн барои муҳоҷирон билет пешниҳод мекунад ба самти Тоҷикистон ва мепурсед, ки оё ин билетро бихаред ё на. Дӯстони азиз, ҳаргиз ин корро накунед, барои он ки ҳанӯз маълум нест, ки кай парвозҳо шурӯъ мешавад ва кай иҷозати парвозҳо сурат мегирад. Ҳар вақте ки иҷозат шуд ва аввалин ҳавопаймо аз Душанбе ба Русия ё ки аз Русия ба Душанбе парвоз кард ва ё дигар минтақаҳои Тоҷикистон, танҳо ҳамон вақт шумо билет бихаред. Шаҳло, дақиқан дуруст аст. Бибинед, вақте ки мо суҳбат кардем, гаштаву баргашта суоли мо ин буд, ки кай дақиқан ақаллан як ҳавопаймо ба Русия ва ба як кишвари дигар фиристода мешавад. Онҳо посухи дақиқу дуруст мақомоти Тоҷикистон нагуфтанд. Пас маълум мешавад, ки шаҳрвандони Тоҷикистон дуруст аст, ҳоло аз харидани билету ин чизҳо як каме бояд бо ҳавсала На танҳо бошанд. мақомоти Тоҷикистон, балки мақомоти худи Русия низ намедонад, ки кай ин мушкил рафъ мешавад. Танҳо он вақте рафъ мешавад, ки вақте бемории COVID-19 аллакай шиддаташ камтар шавад. Хуб, бинандагони азиз, ин масъалае буд, ки барои шумо масъалаи доғ буд ва мо хостем каме равшанӣ андозем. Бо умеди дидори шумо дар барномаи хабарӣ, ки баъд аз як соат дигар тақдими шумо мешавад, ҳамаи шуморо ба Худо месупорем. Худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳбонатон.